Струна инструмента подобна одинокой душе. Это кто? Тигр. Это который очень играет во дворе. Душа человека как потрепанный ботинок. дар тоҷикистон барои филмсозони ҷавон дар бахши синамои таҷрибавӣ озмуне бо номи My Vision эълон шудааст. ин озмун барои коргардонҳои ҷавоне ҳаст ки ба филмсозӣ нигоҳи нав доранд ва синаморо бо чеҳраи тоза муаррифӣ кардан мехоҳанд. дар дунё, дар синамои дунё ҳозир кинои эксперименталӣ бисёр маъруф аст. Дар фестивалҳо бисёр кинои эксперименталӣ мекунанд ва ман фикр мекунам ки ин хуб аст агар мо ба назар гирем ки диди ҷавонон чӣ хел аст. Ҷавонон мисли кӯдакон бисёр диди аҷоиб доранд ва албатта мо ина бояд ба назар гирем. Бояд қонунҳои филмсозиро шиканем. синамои таҷрибавӣ ва ё эксперименталӣ дар кинои тоҷик нав аст ва ҳанӯз филмҳои зиёде дар ин бахш таҳия нашудааст. мазмун ва наворбардориву истифодаи садо дар ин гуна филмҳо метавонад ғайримуқаррарӣ бошад. ман мехоҳам, ман бисёр орзу дорам ки мисли дар адабиёт тоҷикон як чизи навро сохтан дар асри даҳум, масалан чӣ хел ки рӯдакӣ пайдо кард адабиёти нав, чӣ хел Лоиқ Шералӣ пайдо кард адабиёти нав. Ман мехоҳам ки дар синамо ҳам амин хел синамои нави тоҷик дар дунё маъруф шавад. беҳрӯз давлатбеков хатмкардаи донишкадаи давлатии умумии русиягии кинематография барои ҳимояи кори дипломӣ дар жанри синамои эксперименталӣ филм офаридааст. ин таҷрибаро бо таҳияи чанд филми дигар идома дод. коргардонҳое ки филмҳои таҷрибавӣ месозанд талош мекунанд бо истифода аз таҷриба нозукиҳои қонуни кинематографиро эҳсос кунанд. кӯшиш мекунад барои пешниҳоди видео ва овоз забони тоза пайдо кунад. кӯшиш мекунад баъзе қолабҳо дар филмсозӣ ки феълан вуҷуд дорад сарфи назар шавад. Принципы кино, которые на данный момент стали догмой. ин коргардони ҷавон бар ин аст ки феълан филмсозӣ дар тоҷикистон нусхабардорӣ аз қолабҳои бади филмсозии русӣ аст, дар ҳоле ки русҳо ин қолабро аз бадтаринҳои аврупо нусхабардорӣ мекунанд. ман аз коргардонҳо даъват мекунам ки бештар ба фарҳанги миллиамон такя кунанд. албатта гуфтанӣ нестам ки дутору анорро дар чодару гулдузӣ гузошта наворбардорӣ кунанд. ман мехоҳам андешаву рафтори одамонро назорат кунанд, ба мушкилу ташвишҳои мардум рӯ биёранд. муассисаи давлатии тоҷикфилм аз эълони озмуни My Vision истиқбол карда ин иқдомҳоро дар рушди синамои тоҷик муассир медонад, аммо ба қавли масъулин ҳанӯз ин тасмим оғози роҳ аст. зеро барои рушди кинематографияи миллӣ мо пеш аз ҳама бояд кадр тайёр кунем, мутахассис тайёр кунем. он чизе ки масалан дар ҷумҳурии мо доир ба омода кардани мутахассисони соҳаи филмофарӣ имконият хеле маҳдуд аст ва танҳо дар як донишгоҳи фарҳанг ва санъати тоҷикистон наметавонад талаботи имрӯзаро қонеъ гардонад. Вода, стало быть, уносит. Все уносит. И восстать из этого может быть еще возможно. коргардонҳои ҷавон ва хоҳишмандон метавонанд сар аз 2 июл дар тӯли як моҳ барои ширкат дар озмуни My Vision сабти ном шаванд. пас аз интихоби баррандаҳои озмун дар тӯли 2 моҳ онҳо таҷрибаи филмсозӣ дар бахши синамои таҷрибавиро омӯхта ҳамзамон дар ҷараёни филмофарӣ иштирок мекунанд.